пеш аз оне ки мо худи HTML дароем, камакак дар бораи ин хостум гап занам, барномасоз кист ва намудҳои он. Ҳамина тез гуфта гузарем. Мумкин шояд бисёриҳо медонанд ё ки баъзеҳо намедонанд, ё ки мехоҳанд барномасоз шаванд, лекин шояд намедонанд ки барномасозам боз ба қисмҳо тақсим мешавад. ҳастае ки front end developer аст. Front end ин албатта калимаи англиси аст. Front end чиро дар назар доранд? Ин front переводиш пеш мешавад, пеш, чизе ки аён аст. Ҳамин касоне ки қисми пешнамоёни вебсайта мебинанд ё ин ки аппликатсия, ин дар front end дохил мешавад. Касоне ки HTML, CSS ва JavaScript-ро медонанд ва вебсайт сохта метавонанд, ино аллакай метавонанд худро гӯянд ки ман front end developer ҳастам. ҳамин қадар чиз донистан шарт ва зарур аст. Ана бо аст backend developer. Backend, калимаи back чӣ маъно дорад? Маънои қафоро дорад, пас қафо. яъне пеш қафо, front back. Backend developer ана воситаҳои дар пушт, масалан ба монанди CMS, content management system, касоне ки WordPress, Joomla, Drupal истифода бурдагиянд барои вебсайт сохтан ва ё медонанд. cPanel аз онҷо даромада кодро иваз мекунем ва забонҳои серверӣ мегӯянд ба монанди PHP, Java, C, C#, Ruby. ҳама ино дар категорияи, дар оилаи backend забони компютер дохил мешаванд. Backend яъне backend developer ҳам frontend-ро медонад, ҳам backend-ро, яъне backend-ро ба дараҷаи олӣ медонад. Барои ҳамин вая backend developer мегӯянд. Дар вақти кор, вақте ки пост мекунанд, оно backend наменависанд, менависанд Ruby developer дар кор, Java developer дар кор. вақте ки гуфтанд ба мо Java developer дар кор, ҳамина дар назар доранд, яъне ба мо backend developer дар кор. ана боз қисми сеюмаш ҳаст full stack developer. Full чӣ маъно дорад? Инам калимаи англиси full пурра, яъне front back, пеш қафо якҷо, full stack developer. Full stack шахсеро мегӯянд ё барномасозеро мегӯянд ки ҳам frontend медона, ҳам backend медона, яъне ҳар душа медона. дар баъзе вебсайтҳо ҳастай ҷои кор ҳамҷа мепурсанд, мегӯянд ки ба мо full stack developer дар кор, ба мо full stack developer дар кор. ана ҳамина дар назар доранд. Касе ки HTML, CSS, JavaScript ва яке аз backend забонҳоро медонад, ба монанди Java, PHP ё Kotlin, Objective-C, ягон забони дигарро медонад. сохтори веб ва вебсайтҳо. HTML, ин HTML ки ҳозир мо сар мекунем, барои чи HTML сар мекунем? HTML ин асоси сутуни ҳар як вебсайфа аст. Чӣ вебсайти дар интернет шумо мебинед, ино HTML ва CSS қатъи сохта шудагиянд, яъне дар таркибашон ино ҳаста. ин скелетони як хона фикр кунед, ин фундаменти ҳамон хона HTML. CSS ин ороиш, дизайн, масалан ранга иваз мекунем, шакла, он чизоро иваз мекунем, ина тавассути CSS мекунем. баъд аз ин JavaScript меяд. яъне шумо метавонед вебсайта HTML, фақат HTML, CSS қатъи бисозед бе JavaScript, ина метавонед сохта. Лекин JavaScript бо кора хеле осон мекунад ва HTML, CSS қатъи вақт намудиш хушрӯ наметавад, зебо нест. JavaScript бо функсия, аниматсия дигар чизо хуш мекунад дар вебсайт. ана барномаҳои backend ки дар слайди пештара гуфтем, ё ки ино дар server language мегӯянд, ин PHP, Python, C#, JavaScript, Java ино ҳастанд ва ғайраҳои саду ҳазорҳо забон ҳастанд, лекин аз ҳама машҳурш ҳаминоҳай. боз ба ғайри изе ки ҳар як frontend ё ки backend developer бояд бидона, ин database аст, чизе ки ҷамо ин датара сахранид мекунем. SQL, MySQL ё ки MongoDB, Postgre ва бисёр намуди датабейзҳо ҳастанд. кадомиша ки истифода барен. ана frontend қатъи backend. Frontend чӣ хеле ки гуфтем, ин графикада нишон додистем. HTML, CSS,
дайнамик эффект тавассути JavaScript ё ки Bootstrap, jQuery ки рам дарсша мегзарем ва шумо мефаҳмед ин responsive мекунад вебсайта. Responsive чӣ маъно дорад? Масалан дар лептоп ё ки дар телефон, дар таблет, дар куҷое ки вебсайта кушодем, бояд ки вай автоматӣ сайзша алиш кунад. Сайз гуфтагим размерша автоматӣ иваз мекунад шаклша, яъне хича мутобиқи ҳамун телефон мекунад. Responsive мегӯянд. баъд бекенда инҷа PHP-ра мисол овардагия. Инҷа метавонад Java боша, Ruby боша, ягон забони дига боша. баъд MySQL ҳамчун database. Full stack имрӯзо бисёр чиза дар бар мегирад. Cloud аст, ҳозир cloud популяр ништагия, Heroku ё ки Amazon Web Services, аз Windows Azure ино ҳастанд. Database ҳаман бисёр намуди database-ҳо ҳастанд. гуфтагӣ бом бар ин фронтенд ани бояд баъзе аз илмҳои фронтендро бояд донад ва microservice-ҳо мегӯянд ва ё ҳастанд. Растем ба поёни якум дарс ва дар дарси дигар дар дарси дигар анамо HTML чист, установка мекунем текст эдитора ва якум вебсайти HTML-мона месозем.